салом алейкум дӯстони азиз, подписчикои шабакаи қадамшои соёф, бародаро, дӯсто, апо, хоҳаро, одамое ки мада занг мезанен ай сари то вега, ай шав то сари яхела дар соати 1 шава мара занг мезанен. бахшиши зиёд ай шумо. Ман номрои ҳамаи шуморо бардошта наметонам. дар авиакассаи мо оли билет шидагӣ нест. ҳамаи билет, ҳамаи чизе ки мешавад через чартерни рейс ай консул мешавад. номрои консула болои экрани телефонамда мемонам. шумо метавонед занг бизанед, хитона сабти ном кунед. ҳамаш через консул мешавад. кае ки агар официални дар кассаҳои мо билет монанд, ман ҳатман бо ҳам хеле видео мекунам, дар шумо хабардор мекунам ки ина хай билет шидаед, метавонед харед тоҷикистон биред. барои дастгиритон ҳазор раҳмат. метавонед ки дастгирӣ кунед, лайк монед дар видеои ман. видеоро ба дӯстотон партоед, ба ёр рафиқотон дар имо, ватсап, вайбер, дар чизе ки дорем падалица кунед. миннатдорам барои дастгиритон. ногуфта намонад ки проекти мо олиам давом дорад. ма 100 билети тоҷикистон мондагӣ будам бо 20 конверти 10,000, 5 билети хонаи худо. одамо бисёр гуфтанд ки ту қимора ба и арала мекунӣ, ира ба и арала мекунӣ гуфта бисёр гап карданд. хай чӣ коре накунӣ, мардуми мо гапат мезанад. бароям қадар подписчикони азиз, проекти мо давом дора. олиам мо билетҳои тоҷикистонро убрат кардем, гирифтем, бера кардем. 200 конверти 20,000-рам убрат кардем. фақат 12 билети ҳаҷ мондем. 12 билети ҳаҷ мондем. общи билети мефурӯхтагимон 2500 билет мефурӯшем. 12 одама ҳаҷрое мекунем. ба ҳама 2500 билет 12 одама ҳаҷрое мекунем. ҳар якоми шумо метонед ки дар проекти мо қуршен. 1000 рубл дар картаи мо мепартоен. номрош ҳастай боло экранда. скриншотша дар ватсапи мо мепартоен. мо шумода номер метем. вақте ки мо 2500 билета фурӯхтем, бозира сар мекунем. яъне ки ҳами проектмона сар мекунем. ҳами 12 одам ай шумо мешавад. кадоми шумо ки дар ҳами 12 одам номтон биброяд. мо ҳам одаморо ҳаҷрое мекунем. чӣ хеле ки дар видеои пешинам гуфтагӣ будам, 30 рӯз и фарзияй, и умра нестай. 30 рӯз шуморо одамои мо нигаҳу бин мекунанд. адита отел дорем, ҳамаш қоидавӣ. и компанияи булгартур мебарад меорад. компанияи булгартур мебарад меорад. чанд солае ки мисол дар хизмати мардумай турои исломӣ дорад. ай виза саркардагӣ то бурдан овардан ҳамаша мо худмон мекунем. ақиб намонед. билетомона хелаша фурӯхтем. дар проекти мо қушен. билети мо 1000 рублай. ба 1000 рубл ягон ҷои шумо кам намешавад. может шумо метавонед ки 1000 рублда чишен иштирокчии гурӯҳи мошен, иштирокчии ҳами проекти мошен, шумо ҳаҷ бирем би. барои ҳамоқа дар дигар каналҳо, дар дигар чиҳо конкурс мешавад, қимор мешавад, бозӣ мекунед. ай мо қимор нест, ай мо просто проектай. шумо метавонед хушен ба 1000 рубл дар насибтон боша ҳаҷ бирем бин. боқӣ ҳамата худо нигаҳбон бошад. ҳатман лайк бунед, обуна шавед ва видеои моро дар дигар одамо партоед. бори дигар ногуфта намонад ки номрои посолствора дар болои экран мемонам. шанбе якшанбе кор намекунад. метавонед фақат ай рӯзи душанбе занг занед, хитона сабти ном кунед. боқӣ худованд нигаҳбонтон бошад.